салом ҳаводорони ММА ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. дар грозни дар чорабинии асосии мусобиқаи SA 180 нимфинали гран-при дар вазни сабуктарин байни чемпиони дивизион Қурбон Гаджиев ва Замғафуров баргузор шуд. дӯстон, тахфифи калонро эълон мекунем. тамоми пойафзолҳое ки мебинед акнун бо нархи ҳамагӣ 2500 рубл дастрас карда метавонед. истеҳсоли Доғистонро аз чарму замши тоза мебошанд. тахфиф то 6 октябр давом меёбад. барои фармоиш дар васипи рӯи экран будан нависед. барои тамошои дигар ахборҳо силкаи телеграм-канал дар комментария. муҳориба ҳамаи 5 даври ҷудошударо дар бар гирифт ва бо пирӯзии Гаджиев бо қарори якдилонаи доварон ба анҷом расид. дуруст аст ки Ғафуров бо доварон розӣ набуд, зеро ҳангоми эълони натиҷаҳои ҷанг ӯ ба пирӯзии худ умедвор буд ва баъд аз эълони он маълум шуд ки ҷанговари тоҷик ноумед шудааст. пеш аз мубориза маълум шуд ки Аъзам Ғафуров ба унвони вазни сабуктарин даво намекунад, зеро ӯ дар вазнгирӣ ноком шуд. Аъзам ба лимити дивизион мувофиқат намекард, аз 1 килограмм зиёдтар буд. вай ҷарима мешавад ва як қисми ҳаққи ӯ ба рақибаш пардохт карда мешавад. варзишгари тоҷик Моин Ғафуров пас аз муборизаи гузашта ба ҷанговари кореягии Кунг Хо Канг дар UFC ба як ҷанговари ҷопонӣ вомехӯрад. ёдовар мешавем ки дар моҳи июн Моин Ғафуров рекорди UFC 1-2 бо қарори якдилонаи доварон Кунг Хо Канг рекорди UFC 851 кореягиро мағлуб кард. дар доираи категорияи вазни сабуктарин Ғафуров бо намояндаи Кореяи Ҷанубӣ дар мусобиқаи UFC on ABC 6 дар Эр-Риёди Арабистони Саудӣ вохӯрд. рекорди муосири ӯ дар муборизаҳои омехтаи касбӣ ҳоло 19 ғалаба ва 6 мағлубиятро ташкил медиҳад. Моин дар UFC 3 мубориза гузаронид. ғалаба бар Канг аввалин пирӯзии ӯ дар UFC буд. акнун муҳорибаи нав маълум шуд. Моин Ғафуров ин мусобиқаи UFC 311 дар Арабистони Саудӣ хоҳад буд, ки 18 январи соли 2025 баргузор мешавад. дар ин бора инсайдери ММА Марсел Дорф расман хабар дод, рақиби тоҷикистонӣ Риня Накамура UFC 2.0 ҷопонӣ хоҳад шуд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед. Head clash? Yeah. My elbow got right. So be careful. Wow. So we're coming. Be ready. Hey, 135. Be ready. Inshallah. We're gonna clean the division. Yes.